дӯстони азиз салом, хуш омадед ба канали мо. Аз ҳузури шумо хеле шод ҳастам. имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо намин нарху навои техникара аз Султони Кабир фаҳмонам, гап занам ва шояд ки ба касе писанд меоя ва чизи лозима мешава. Ана бинед дӯстони азиз, анамин намуд холодильникои шваки 235 ваеш қадш, нархш 2600 сомонӣ. марҳамат, касоне ки хоҳишманд ҳастанд метавонанд ба анами рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед занг зада бо нархуша аниқтар кунед ва омада аз анами Султони Кабир харидорӣ кунед. 235 ҳозир ман дигар хелшам нишон метиҳам. ин намудаш сафедай, холодильники сафедай бо ана сериёш бинед. Анаи сериш 241 шваки ялакай камака ваяй баландтарай нисбатан. нархи дӯстони азиз 2800 сомонай. Якум гиш 2600 сомон буд. Як чиз дигар ки ами холодильнико ваян 3 соли гарантия доран, японскиян. Шумо бо пурратар хтон пурсед, ами занг зада аз худи фурӯшанда дар бораи анами вайш истеҳсолу дигарош бо метавонед ки пурратар пурсед. Я марҳамат, маразилникшай болоя ира. Оз бо дигар хелшам нишон метиҳам. имрӯз фақат видео дар бораи техника мешава, барое ки бисёриё пурсон шуда буданд ва касе ёд дошта боша. ман аз ин мағоза я намедонам 5 моҳ пеш видео карда будам. иҷода бинед холодильники Артел 248 қадш 248 3000 сомон нарх дора. ира бинед, и холодильникш ай болояй маразилникш боша, бинед дар поён ҷо гирифтагиай. оз ман мекушам бо шумода нишон метиҳам. тамошобинони азиз, касоне ки мехоҳанд марҳамат тамошо кунед ва барои худ як маълумот пайдо кунед. нам анамин болошай холодильник яхдон бинед, даруншам калонай. ози бо маразилникшам нишон метиҳам. қатшай 248 ана бинед маразилникш бисёр ами ваёш хушрӯ ҷобаҷо шудагия. яна бинед бори дигар такрор мекунам, нархи и 3000 сомон бо арзон мекунам. дӯстони азиз, занг занед, бо анамин фурӯшанда худаш бо шумода арзон карда пешниҳод мекунам. ана ин намудаш боша японский Эмерсон и калонтарай ваяй паҳмай бад бинед. ин нархаш 4000 сомона. ёзимат дохили анамин ваям дуконро омада бо айҷа ма шумода нишон метиҳам. дига намудушам астай сиёҳш ба фикрам аз сериш аст дурунда 4000 сомонӣ нарх дора инаш. ира маразилникаш аз болояй. яна дохилша бинед чихе калонай. размери қади навистагӣ набуд. ду чилай ба фикрам иш. ана ин намудош дӯстони азиз волна, анами моделаш волна и нархаш 1800 сомонай. дӯстони азиз, и майдачай. баъд ана поёна бинед. поёнда боша 198 ҳастай. ин боша 2100 сомонай. бо дар бораи анамин холодильникои майда мара пурсида буданд. аз инода майдаторош ҳастай 1100 сомон. мутаассифона ҳозир надоштиян дар инҷа. барои ҳавай ҳам ман нишон надодаму
танҳо ҳамин нархша шумода гуфтум. Ана марҳамат бинед и 2100 сум 198-ш. Иҷада бои ёшам ҳам хеле нархҳо доранд. 2100, 2400, 2800 нархошон ҳам хеле рафтагиай. Не вална 1800 болодаози буд ман нишон дода будам. Бо ина моделҳои шваки ҳаст. 215-ш ҳаст. хеле ки гуфтум кадомеша ки нафаҳмидед метавонед ки ба худи анамин фурӯшанда рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед занг зада пурратар бо пурсед нархша. ина дохили дукондро омадем. иҷада бинед анамин дар берун нишон дода будам анамин холодильникора бинед. Эмерсон сери цветаш 4000 сомонай. ана баъд анаи сиёҳуш бинед сифравой буре метоба. иноям ҳамихел нарх доранд 4000 сомон. ин тарафш бошад 4,5 на холодильникои тарафда истодагиан 4,5 5000 сомонан. 4,5 5000 сомонан. бинед ё қариб 3 метрай баландишон 2,86. бинед бо барои об хунук карданам ҳаст дора иҷа ҷо. ино 5000 ба фикрам бо пирсед аниқтарша бо пирсед. температураи овара шумо метавонед ки дар иҷа бо хитон чӣ кунед нигоҳ кунед. на дохилаш ана ин морозилникшай. иҷада дӯстони азиз бисёриҳо пурсон шуда буданд дар бораи анамин плита духовка мисол дигар чизо. ана марҳамат ана инра тамошо кунед. ана 2300 сомон нарх дора. айнан ҳамихел ман худам дорум. пештарак 3-4 моҳ пеш харида будам. аз ҳамин истифодабариш аз анами ваюш коруш ман розӣ ҳастам дӯстони азиз. беҳад хубай ҳамин болош сенсорош плитош хуб кор мекуна. духовкашам нағзай 2300 сомон нарх дора дӯстони азиз. иҷада бо бинед иҷада тобагиш ҳастай 2000 сомон 4та намихе пилтаяй бо ҳози 2та газа 2та пилтадор шамаш мода нишон метиям. баъдан касое ки мехоҳанд рафта анамин мағозае ки ман нишон додагиям харидорӣ кунед. арзон мекунанд шумода аз номи канали мо гап занед. хеле ки мегӯянд тахфиф доранд скидка доранд. ина бинед 2,5 2та вай доруш 2 пилтаву 2 газ доруш 2,5 дора 2000 дора. баъду вобаста ба худтон ки калонтаракша мегиред интихоб мекунед ё ин ки анамин духовкаи майдатаракша бо ваёш арзонтаракан. ма тақрибан амин нархоша гӯям ки шумо мисол нархша донед. ана бинед ҳамаи пилтагиёш пилтавунаи газиёш 2,5 бо 2000 анам хеле нархҳо дора. ё иҷада дӯстони азиз анами кондитсионерора мехоҳам шумода нишон тиям. кондитсионеро аз 2,5 сар меша. фирмаи грей аз 9 кубаш аз 2,5 сар меша то мисол 7-8 мисол кубои баландаш бо қиматтаран. ана метавонед ки шумо омада харидорӣ кунед. 12 кубаи 3000 ам доранд. доставка установка дар дохили шаҳр дар дохили мисол душанбе беплай. хеле ки гуфтам бо маълумоти пурратарша тавассути анами телефон занг зада рақамое ки ман мондагиям чи ватсап чи вайбер занг зада пурсон шавед аз худи савдогар ва баъдан омада харидорӣ кунед. бо якчанд чизи дигар ҳастай ва ёрама шумода нишон метиҳам то ин ки дар бораи нархш бохабар бошед. тамошобинони азиз ман мехоҳам термиксора гап занам. бинед 50 литра дора 80 литра дора.
50 тагаш и аз 750 сомон сар мешавад то 900-800 сомон. 80 литраш боша 900 сомон. 80 литраш 900 сомон. Анаи намуд вайош ҳастай, инаи плоскиёш ҳастай, термиксои плоскиёш ҳастай. Ино аз 1500 сар мешава то 2300-2400 сомона. чӣ хеле гуфтам, бори дигар бо такрор мекунам, худтон занг зада бо чизеша нагуфтам, хушу агар нафаҳмида бошед нархша, аз худи фурӯшанда пурсон шавед. Телевизорро, анамин телевизоррои плоски аз нархошон аз анамин 1000 сомон сар меша, 32 то мисол 4-5 ҳазорара. ма дар дигар видеоҳом телевизорро нишон додагӣ ҳастам, бо пратар аз вай нигоҳ кунед, аз ӯ видео тамошо кунед. иҷада витишка ҳастай барои мисол кухни, барои анамун равғану бӯю дигар чизора тоза кардан. Витишкаҳо барои кухни бинед аз 400 сомон 500 сомон сар мешава, баъдан бо то 1500-2000. иҷада дӯстони азиз, анаи намуд ва мошинаи ҷомашӯиро мехоҳам шумо данишонтим. 8 килогаяй LG 3 сол гарантия дора, фирмаи хеле хуб. ина бинед, нархаш дӯстони азиз 4500 сомон. иҷада бо инчунин ҳаст дигарош, ина 3500 ҳастай, 2500 ҳастай. шумо бухтон кадомеш ки маъқулай занг зада нарх наво када гиред. ина Samsung 3000 сомон 6 килога цифравой бо 2500 ҳаст. ана инош ина вайш 2500. на 3 соли гарантия доран. хеле ки нав гуфтам, бо такрор мекунам ки бисёрам хубай. баъд аз як модели нав буд, анами модели навша бинед дӯстони азиз, и 4500 сомонай бинед дариҷа вай дора. иловагӣ ҷо дора ки баъди ҳангоме ки кор мекуна ҳамин мошина шумо метавонед ки ягон либоса бо илова кунед. дариҷа ки набуд ҳамин мошина ва суръатша мо пешниҳод кардем, вале дар анамин склад ҳаст. дариҷа буд фурӯхтиян, дар склад ҳаст. касое ки мехоҳанд бо мисол аз унҷа шумо да бурда доставка установка мекунанд ҳангоми харидорӣ кардантон. иҷа бинед дӯстони азиз, ана ин амуд LG ҳастай 6 килогаву 5 килога. чӣ хеле гуфтам 2500 сомон, 3000 сомон, 3500 сомон нархошон ана мехелай. иҷа данаи пилтое ки хичон тоқаи сенсорни нағзош 2000 сомон ай нархаш. хостам шумо да нишонтим. ина бинед 2000 сомон ам пилтаи тоқаш боло сенсорни 4 та дора. ози бо духовкаи ҷудогонаша нишон метим шумо да. ана духовкашай, духовкаш 2500 сомон ай нархаш. ҳангоме ай 2500. نه خوبه؟ نه. دولار خوبه چی؟ 3000.